истиқлолияти давлатӣ барои мардуми тоҷик на танҳо рамзи озодӣ, балки оғози нави давраи бунёдкорӣ ва тараққиёт гардид. маҳз истиқлолият имкон фароҳам намуд, ки дар баробари пешрафти дигар соҳаҳо дар самти бунёди биноҳои хуштарҳу замонавӣ қадамҳои устувор гузошта шавад. ҳар як хишти бунёдшуда нишонаи меҳнатдӯстӣ, ваҳдат ва ифтихори миллии мост. салом бинандагони азиз, нашри аввали барномаи душанбе маркет аст манзури шумо. ки аз номи барнома маълум аст, таблиғотӣ аст ва шумо низ бинандаи азиз метавонед танҳо бо як дархост маҳсулоти худро ба мардум муаррифӣ кунед. мо бо як идеяи хубу ҷолиб ва як барномаи пурра, рекламаи тарабхона, меҳмонхона ва дигар намуди тиҷорати шуморо ба навор мегирем ва онро дар телевизиони Душанбе ва шабакаҳои иҷтимоии YouTube, Facebook ва Instagram таблиғ мекунем. дар нашри аввали барнома тасмим гирифтем, ки шуморо бо яке аз сохтмонҳои хуштарҳу замонавии шаҳри Душанбе, маҷмӯаи истиқоматии шаҳри Сабз шинос кунем. дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе таҳти рақами 210 аз 18 апрели соли 2023 дар бораи додани иҷозат ба ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Синон барои сохтмони маҷмӯаи биноҳои истиқоматии баландошиёна ва бисёрошиёна бо ҷойгиркунонии марказҳои савдову хизматрасонӣ дар ошиёнаҳои аввал ва таваққуфгоҳҳои нақлиёти автомобилӣ дар таҳхонаи иншоот сохтмони маҷмӯаи истиқоматии шаҳри Сабз шурӯъ шуд. дар ошиёнаи якуми бино мағозаи хӯрокворӣ дар масоҳати 523 метри квадратӣ ба фурӯш гузошта шудааст. дар ҳар як даромадгоҳ бошад аз 5 то 6 хона мавҷуд аст. ҳар як ҳуҷраи истиқоматӣ кушоду барҳаво сохта мешавад, то роҳат ва бехатарии шумо комилан таъмин бошад. барои мисол, дар блоки И хонаи якҳуҷрага 57-58 метри квадратӣ, дуҳуҷрага 85 метри квадратӣ ва сеҳуҷрага бошад 108 метри квадратӣ мебошад. гирду атрофи бино низ хеле зебо ва назарабо мебошад. муҳити ҷойгиршавии он низ хеле муносиб аст. инфрасохтори зарурӣ аз қабили донишгоҳ, мактаб, боғчаи кӯдакона ва роҳи мошингузар дар наздикии маҷмӯа қарор дорад. тавассути роҳи шафати ин биноҳои истиқоматӣ ба дилхо нави нақлиёт шумо метавонед дастрасӣ пайдо намоед. маҷмӯаи истиқоматии шаҳри Сабз аз 18 ошиёна иборат буда, рӯ ба рӯи донишкадаи тиббии иҷтимоӣ ҷойгир шудааст ва дорои 19 блок мебошад. аз рӯи нақшаи сохтмон саҳни бино бо масоҳати 170 метр дарозӣ ва 70 метр паҳнои бунёд мешавад. ширкат яке аз ширкатҳои номдор ҳисоб мешавад оиди сохтмон ва сифати кораш ва класси худро дорад. мо ҳаракат карда истодем, ки онро риоя кунем. пеш аз ҳама рафти сохтмон, сифати сохтмон ва хусусан масъолиҳое ки дар инҷо истифода бурда мешаванд, аз арматура, бетон ва дигар масъолиҳое ки дар инҷо ҳастанд. ҳана қолаббандиҳоям дида истодед, ки ба таври замонавӣ баста шуда истоданд ва арматурбофӣ тибқи лоиҳа замонавӣ ба воситаи муфта чуноне ки мушоҳида кардед, муфтирония. ин ҳам масъолиҳоро ҳам масрафаш ба таъсир мерасонад ва ҳам тез мешавад ин корро. сифати кораш ҳам хуб.
маҷмӯаи истиқоматии шаҳри сабз яке аз иншоотҳои сатҳи олӣ буда зебоии зиндагии муосирро инъикос мекунад. номи маҷмӯа барои он шаҳри сабз гузошта шудааст ки саҳни бино бо табиати зебою сабзкорӣ бунёд мешавад. хонаи орзуҳои шумо дар маконе бунёд мешавад ки дар ҳар як гӯшааш фазои оромиву хушбахтӣ фароҳам мегардад. гирду атрофи маҷмӯаи истиқоматии шаҳри сабз бо як диди хос сохта мешавад то зиндагии ҳаррӯзаи мардум бо оромӣ ва хотираҳои хуб паси сар шавад. офаридани мавзеи ҷаззобу дилкаш бо гулҳои рангоранг, курсиҳои роҳат ва чароғҳои равшан барои сокинон шабона низ муҳити орому гуворо фароҳам меорад. саҳни бинои маҷмӯаи истиқоматии шаҳри сабз барои гаштугузор ва бозии кӯдакони шумо комилан бехатар мебошад, зеро дар назди бино гузоштани нақлиёт манъ аст. инчунин дар саҳни бино бунёди ҳуҷра барои модарон низ ба нақша гирифта шудааст ки модарро зарур намеояд барои иваз кардани либоси кӯдак ва ё ягон кори дигар ба хона баргардад. ғайр аз ин дар саҳни бинои истиқоматии шаҳри сабз бунёди фаввораи хуштарҳу замонавӣ низ ба нақша гирифта шудааст ки зебоии иншооти шуморо боз ҳам дучанд мекунад. ба харидоне ки аз мо харидорӣ мекунанд дару тирезоие ки мо истифода мебарем аз сифати аъло мебошанд. замини гирду атроф ки аз линияи сабзгардонӣ 1.7 гектар мебошад. гирду атрофи мо қариб ки 2 гектар мо сарсабзкунӣ гирду атроф дорем. дарахту сабзгардонӣ гирду атроф бо гулу дарахтҳо иншооти шаҳри сабзро мо сабз мегардонем. бинандагони азиз, агар шумо низ аз маҷмӯаи истиқоматии шаҳри сабз хона харидорӣ кардан хоҳед, бояд ки сараввал тариқи телефони мобилии худ вориди ана ҳамин QR-код шавед. баробари ворид шудан ба QR-коди мазкур дар бораи иншоот, тар ва дизайни иншоот метавонед ки маълумоти пурра пайдо намоед. ана ҳамин иқдом маҳз барои харидорон пешбинӣ шудааст. бо скан кардани ин QR-код сокинони бино метавонанд зуд ва қулай ба маълумоти расмии иншоот дастрасӣ пайдо кунанд. мундариҷаи чунин QR-код вобаста ба нави иншоот ва мақсади он метавонад фарқ кунад, вале одатан тамоми маълумоти умумӣ маҳз дар ҳамин QR-код ҷойгир карда мешавад. меъморӣ ва нақшабандии биноҳо ва ҳуҷраҳои истиқоматӣ бо тар ва дизайни махсус таҳризӣ шуданд. баландии ошёнаи якуми минтақаи савдо 450 метр, ошёнаҳои истиқоматӣ бошад 330 метр мебошад. дар ҳар як блок 3 адад лифт мавҷуд аст. як лифт барои кашонидани борҳои вазнин ва 2 адад лифт бошад барои кашонидани мусофирон. чуноне ки худ шоҳид гаштед, дар сохтмони маҷмӯаи истиқоматии шаҳри сабз иншоот ва технологияи санҷидашуда истифода шудааст то амнияти шумо комилан таъмин бошад. фазои зебо бо хонаҳои хуштарҳу замонавӣ. ҳамин гуна интихоб доранд нафароне ки дар ҷустуҷӯи хонаи орзуҳои худ ҳастанд. агар шумо низ аз ин иншоот хона харидорӣ кунед, мутмаинам ки пушаймон намешавед. барои ҳамкорӣ ба рақамҳои зерин дар тамос шавед. биёед бо ҳам хариду фурӯше мекунем ки кафолат дошта бошад.